ассалому алейкум дӯстон, бо шумо қарор дорам. Хосият бриллиант вимайсер ширкати атоми. Дӯстои азиз, бисёр дар интернет менависанд ки барои ожангоро нест кардан чӣ кор кунем. Борҳо гуфтум ки ожанго нест намешаванд. Вай сину сол вай метавонед операция кунед ки баъд бо последствияи безиб дорад. пешода бо безибтар мешавед. Ана барои чӣ ширкати атоми хеле маҳсулот баровардагия. Ин номаш стик бальзам против морщин. Нигоҳ кунед. Ира просто мегиред морщинаҳои гирди чашм, носогубка, пешонида мешаки чӣ фоида дора мега агани набоша. И ҳамин морщинаҳои ожангое ки пайдо шудест яко суръати пайдоишона суст мекунад. Нест намекунад. Чизе нест ки шумо бигирен бишакен морщинкаҳои шумо ожангои шумо нест шавад. Ин чиз дурӯғ аст. Фақат ҳамин стик суръати пайдоиша сустар мекунад. Мисол агар 5 сол як гала чиқир шаванд, ба ин мумкин ки дертар шава ҳамин процесса. Барои ҳамин метавонед дар интернет дар бораи ҳамин стик от морщин полностью информатсияша хонед ва ин 1400 рубла духтарако. Вақте ки шумо нарха мебинед мегӯед ки ба хусусият қимматай. Ман медонам шумо корвонда мебинед дар рекламаҳои одамо ки якта крем 10 сомон, 5 крем 20 сомон, не ки фаҳме ки чизе ки арзона ва эффект надорад духтаро. Барои ҳамин оиди маҳсулоти ширкати атоми ба мо бонависед, мо шумода пурра мефаҳмонем.